ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама касавардрои азиз созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кинед ки дар имрӯза навор ма дар чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанем. Дар имрӯза навор мошин замин рӯй кардагӣ нестанд ки хонаҳои арзонак рӯй кардагианд. Хонаҳои арзонаки мо ҳастанд дар ноҳияи Данғара, шаҳри Душанбе қариби бозори Корвон. Квартираҳои арзонак ҳастанд дар шаҳри Душанбе қариби бозори Саховат, қариби бозори Корвон квартира ҳастанд. Квартира ҳастанд дар ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Зафаробод, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Норак. Қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминияй 60,000 сомонияй ва як комната квартира 85,000 сомонай. дар ҳам видео ҳамаша гап мезанам ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам. Видеои имрӯзаро ба қизиқ та охирша тамошо кунен. Агар ягон кас хона, мошин, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен, дар номерои ватсапи ма бинависен ва барои харидоро рекламаш мекунам. рафтем акбардрои азиз. дӯстони азиз, пешаи навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардоро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳати ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бачаёча ака кору бора партоя 10 минут так мара гӯшка бачаи ачкидор навора сар кард. бардорои азизам бо диққат гӯш кунед. ин хона десин қарор дорад дар ноҳияи Данғара пушти бозори Каёнуш. ноҳияи Данғара пушти бозори Каёнуш. бардорои азиз 8 сотиқ замин дада дар хонаи времянка кардагӣ бания, кухни, дардруншай. ремонти хона миёнае мега ову суеташ дар наздикиш ҳастай. ҳуҷҷатош 100%. як камаз қам овардагӣ бидиян. нарша бардорои азизам арзон гуфтесайне ки хеле нарқӣ наёфтане ки нарша бардорои азизам 60,000 сомонӣ мега арзон мешавад. ду та номерои телефон шамондагиам занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. як квартираи арзонае. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, ориентир радиостансия пеши больницаи туберкулёзни. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 40 квадратный метр. хона ремонткардагиаш хеле ки мебинен, ову суетш мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. нарша бардорои азизам 200,000 сомонӣ қатъи чиза чораш савдо мешава мега. ина бардорои азизам духонага якум этаж ноҳияи Рӯдакӣ 200,000 сомон қатъи чиза чораш савдо мешидай. ду та номерои телефон шамондагим, номерои поёнгиш имо ватсап дорад. касе дар мисол квартираи арзон дар кора аз ноҳияи Рӯдакӣ ба чиза чораш занг зада маслиҳат кунед. ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. мехоҳам ҳар яки шуморо ба кор даъват кунам. кор дар компанияи Faberlic, компанияи беҳтарин барои занҳо. мо онлайн кор мекунем, яъне аз хона набаромада дар назди фарзандонамон бо тариқи телефон метавонем пулкор кунем. ман бо ду фарзанди хурдсолам аз хона набаромада пулкор карда истодаам ва метавонам ба шумо ҳам фаҳмонам, ёд диҳам корро. ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. духтаро ягон ҷои қииниш нест. аз уҳдаи ин кор ҳама баромада метавонад. аз шумо фақат хоҳиши пул кор кардан духтаро, дигар ҳамаш номнавис шудану омӯзишаш аз тарафи компания ҳамаш бепул аст. хоҳиш мекунам танҳо занҳо нависед, барое ки кори мо фақат барои занҳо аст. ташаккури зиёд ба диққататон. подписчикои Сауду Тиҷи хаста набошед. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. ина бардорои азиз як квартираи арзони дига мо дороӣ кардагиан ай шаҳри Душанбе. касе ки ай шаҳри Душанбе квартира харен бешуқи нархи арзонай. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, қариби бозори Саховат. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 34 квадратный метр. хонара нав ремонт кардагиан, ову суетш мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. квартирара вақти фурӯхтан бисёри чизҳош меистодай. бардорои азизам, мақсад бисёри чизоша намегирад, дар ҳамин хона меистодай. нархша 250,000 сомонӣ мега савдо мешавад. ду та номерои телефон шамондагим, номерои бологиш, номерои Тоҷикистон шай, номерои поёнгиш, номерои Россия шай, имо ватсап дорад. занг зада маслиҳат кунед.
хотири бардорое ки менависанд аз шаҳри Душанбе хонаи заминӣ арзонтар бимон, ина бардорои азизам як хонаи арзони дига. خانه دستین قرارداد در شهر دوشنبه پایان بازار کاروان پیش زاپرافکای فیروز 3 سوتیق زمین ده 3 در خانه قطعی کلیدارش کردگی ремонти خانه میونه اوسویچ میگه هسته اوجاتور 100%. گردی خانه محکم برداری عزیزم برن خانه ده آشخانه بنیا حاجت خانه داره. نرخش ارزانه کی 170,000 سامانی میگه ارزان میشوه. اینا برداری عزیزم خانه فسانی خشو در شهر دوشنبه پایان بازار کاروان 170,000 سامانی. دو تا نمره تلفن شماندگیم هر دی نمرش ایما واتساپش کار میکنه نمرش دم زنگ بزنین کار میکنه برداری عزیزم زنگ زدم مصلحت کنین. بچه کمپیر نوارا دوام میتیا برداری عزیزم یک کвартира دستین قرارداد در شهر دوشنبه پایان بازار کاروان راهی گران زاوود دم 6 اتاجا به خانگاه کвартира در ششم اتاج قرار داره 63 کвадратний метр خانه ремонт داره چخلی که در صورت میبینین او سویچ میگه هسته اوجاتور 100% دم در سری راه میگه دم سری راه ده برداری عزیزم مقصد این تقسیم افروی بچم به قبضت کوما میگوی نرخش ارزان گفته سینه که نرخش 290,000 سامانی برداری عزیزم در خانگاه شهر دوشنبه پایان بازار کاروان 290,000 سامانی کسی خریداری انیق باشین اینامی کانال سعود تیجی گپ زنین ارزان میشوه нархи зур не ки ремонт чаниго ко хич фасонай медрой зиндагӣ мекунӣ. دوستانی عزیز خیلی که در اول ویدیو گفتم یک کвартира هسته 85,000 سامان این برداری عزیز همون کвартирае که 85,000 سامانیه با دقت گوش کنین. یک کвартира دستین قرار داره در ناحیه زفرآباد یک خانگاه کвартира در 3 etaج قرار داره 24 کвадратний метр райони меҳнатобод шуда ناحیه زفرآباد райони меҳнатобод шуда бардори азизам домои пешна хона ремонт кардагӣ ҳисоби квартира маълумот додагие ки квартира дар ҳолати хуб мебошад. 85,000 сомон арзон намешава гуфтагӣ 85,000 сомон ҷои шид шуда бардори азизам касе харидори аниқ бошен занг бизанед. بسیاری برداران نویسیدند که از شهر وحدت کвартира ارزان شود مانند برداری عزیز نه کвартира افشی قرار داره در شهر وحدت یک خانگاه کвартира در یک etaج قرار داره 60 کвадратний метр дом новостройка гуфтагӣ хона ремонт кардагӣ соби квартира маълумот додагӣ ки срочна квартира фурӯшӣ дар сентри шаҳр наздики мактаби аҳмади дониш рай калон мактаб садиқ масҷид наздик нарша бардори азизам 155,000 сомонӣ мега арзон алиш мекадай вариантҳои шуморо мебинем мега бардори азиз 155,000 сомон арзон алиш мекадай номерои телефонаш аст харидорои аниқ занг бизанед. хаста набошем бардори азиз мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира дестин қарор дорад дар шаҳри норак як хонагah квартира дар 4 этаж қарор дорад 38 квадратний метр домои пешина квартираро нав ремонт кардагианд соҳиби квартира маълумот додагия ки ана пикалкова нависагия бардори азиз мумкин хай дар территорияи шаҳри норак ҳам хеле чӣ боша ном мисол кӯча боша нархиш 155,000 сомон арзон мекадай номерои телефонаш аст харидорои аниқ занг зада як хонагah квартира дар 4 этажа 155,000 сомон бихарен таргават мекадай. دوستانی عزیزم میباد نواری خانه‌های فروشی امروزه از کجایی که خانه انا زمینی از کجایی که کوارتیر روی کردن حرکت کردم برای شما را نرخ نباشه گفتم فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بود اگر یگان تا شما ماشین خانه زمین کوارتیر چیزی که برای رکلام داشته باشین میتونین که در نمرهای واتساپ ما در مرا کنین و برای خریدارا در ویدیو آینده رکلامای فاسونش میکنم. номерома дар якум комментария закрепит кардагим ва номерои ма бардори азиз аввали видео дам ҳастай дар якум комментария нигоҳ кунед номером ҳастай фақат ватсап шта бинависен бо зур мешавад. мисол ма да удобнее ватсап да бинависен ма шумода мисол ответ метавам.
خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد. در که جای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین. و کسی تا آخر ویدیو را قدیما چقچق کرده تماشا کردین در کامنتاری رقم 5 12 را بنویسین. من میفهمم که شما تا آخر ویدیو را قدیما چقچق کرده تماشا کردین. خیلی که بردروی عزیزم.